Мардум, динаи акамон ё кадом рӯзи гирифт заден, ака? Якум рӯзида, ҳамун якум рӯзи гирифт задан телефони Tecno Spark Go 2024 дар 7,5 ҳазор рубл. Акамон хитон акҷои нака, салому алейкум. Акҷои нака хитон? Айвосе, а? Айвосе омада, ай магазин Realphone телефон харидаги буданд, телефони Tecno Spark Go, ва дина дар прямой эфир брида телефони Tecno, телефони Itel A70, 256 гигабайт память дорад. Ва дина дар прямой эфир, агар одамое ки надидагианд, дар Телеграм бигзаранд ё видеош ба наздикӣ меброяд. Ами одам, ами акамон телефони Itel A70 биридагианд. Ака, ина телефон Itel A70 запечатанный бигиран, ака, ҳуиш кунем, полностью реальный айдаи ҳуиш кунем, ака, баъд бо фикри хитона гап мезанем. Инака ҳамаш реальный охе. Гуфта буданд, ки нашоти ҳами агар телефон бихарен, телефон подарка ҳаста. Гуфта буданд, на? Ина телефон полный Itel 70 подарка баромададам ва ҳозир месупорем шава полностью. Ака, ина телефон гирон шид. Полностью туғри ҳамаш, дар рӯзҳои на истифода барен. Чӣ фикр дорен нашоти ҳами магазини Реалфон? Реально гирифтен ох телефона? Бале, гирифтем. Ҳамун одамое, ки телефон надоранд, биям бозӣ кунанд, ҳамиҷа соҳиби телефон шаванд, ранги маворид. Бозӣ ҳам накунанд, не, просто биёянд, телефон бихаранд ба нархи арзон, а, ака? Бале. Тамом. Нархи арзон, ҳамиҷа телефонҳо хушрӯ аст, тошам. Гап нест, ака, раҳмати калон. Саломат бошед, хуш омадед.